Ноумед шид, дӯстони азиз. Фарзандаке ки парчаи азиз мо аз дунё гузашт. Дигар форма надоред, дӯстони азиз. Хоки потон шавам, хоки потон шавам. Ай ҳама тамошобиноне ки ин лаҳза моро тамошо кардесен, чӣ Аллоҳ ҷондиҳанда, Аллоҳ ҷонгиранда, Аллоҳ, ба Худо қасам. Ба ҳамин хотир дигар намедонӣ чӣ кора кунӣ. Баъзе ҳамин хел корҳоро мебинӣ, покза дилмонда мешавӣ. Мебинӣ, чандин нафарҳо аз дунё чашманд. Як видео дар Ютуб мебурам, менависанд марги фалон ғариббача, дили чандин падар куним тари мезанам, мебурад ки оҳ, ё бачаи ман набоша, ё бачаи апа набоша, бачаи акам набоша. Салом алейкум, раҳматулло, бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз дар бораи як беморие суҳбат мекунем, ки дар пӯст мешавад ва ин ном дорад витилиго. Ин навъи беморӣ яке аз бемориҳои қадиматарин буда, дар луғат ба маънои сафедшавии пӯст, яъне песӣ мебошад. Ва сабабҳои асосии ин навъи беморӣ ду чиз аст: яке кирми аскарид, ки дар ҷигар мешавад, ва яке тарсидани сахт. Ва табибоне, ки аз гиёҳ давоҳо омода мекунанд, барои бемории сафедшавии пӯст, яъне барои бемории витилиго, ду навъи доруро барои мо ва шумо пешниҳод кардагианд: яке ба номи Корол Кожа, ки хеле ва хеле доруи машҳур аст, ва яке дигаре ба номи Пигменто, ки ба ҳамроҳии таблетка шуд. Агар шумо дар бораи ин бемории пӯст бозам маълумоти бештар гирифтан мехоҳед, ба рақамҳои дар таги навор буда нависед. Дар раҳмати Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонобод ҳастем. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Имрӯз ҳузур дорем дар ноҳияи Фархор, тарафи Қаратов, яъне Кӯдоман як ду меган. Ҳаминҷо меем. Мутаассифона, дирӯз як бародари ғариб ай Федератсия Россия барои мо тамос баромад, занг зад. Бениҳоят зиқ шудем, бениҳоят ғамгин шудем, ки як бародаре ки тӯли чандин солҳо талош карда савод ба хотири фарзанд, имрӯз ноумед шид. Дӯстони азиз, фарзандаке ки парчаи азиз мо аз дунё гузашт. Аввалан, дӯстони азиз, дар ҳаққаш дуогӯ бошед. Ба Худо қасам, ҳамин хел корҳоро мебинем, зиқ мешавем. Имрӯзо дар пеши чашмон чандин нафарҳо мебурад, кина ва ҳамин ғуруру ҳамин чизоем. Баъзе нафарҳош баъд менависанд, ки эй Раҳим, ту дар ҳаёт як форма дорӣ, дигар форма надорӣ. Дӯстони азиз, хоки потон шавам, хоки потон шавам. Ай ҳама тамошобиноне ки ин лаҳза моро тамошо кардесен, чӣ гуфтан ин бародарҷони азиз? Ягон тай мо и либосу и дову дастгоҳу бойгариро намебарем. Гури боям як асту гури камбағалам як, бародари азиз. Кубра гури боя камбағалем тари мазорда ҷудо карда метавонӣ? Не, бародарҷон, не, охи наметавонед. Ба ҳамин хотир ҷудо кардан ба табақа и кори, ба Худо, бародари мусулмонӣ нест. Мо ҳама бояд сарҷамъ шавем, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир мақсади блогерӣ кардани ман барои сари либосу барои худнамоишӣ нест, дӯстони азиз. Барои зиндагиро пеш бурданай, барои чӣ хеле ки худ дар Россия кор кесията, дигар дар як ҷои дигар ман ҳам хеле кор кардастам, ки ясм биёвам, зиндагима пеш барам, я реклама бизанам, зиндагима пеш барам. Бародарҷони азиз, ҳамин дирӯз бародари азиз занг зад, бениҳоят зиқ шидам, ки тӯли 4 сол пеш мо ай тарафи Ленинград съёмкаш кардагим, 3 сол пеш даже ай тарафи Ленинград наворш кардаги будем. Бениҳоят, бениҳоят зиқ шудем, ки духтараке ки ҳози мо дигар суратҳоша монда наметавонем, дар бини шланг буд, болои карташа мошенникҳо взломать кардаги буданд, чандин пулша гирифтаги буданд. Дӯстони азиз, аз сабаби мо дар Федератсияи Россия будем, дубора навор карда натонистем. Хай, падараш занг мезад, аҳволпурсӣ мекард. Имрӯз дар Федератсияи Россия кор кардесай. Ҳамин сухана гуфт, бениҳоят зиқ шудем, бениҳоят. Бовар ки, фикр мекунам, дар ҳаёт ё ду фарзанд дошт, ё як, ҳамин бонуҷон буда, ҳамин хел буд, ӯ қадар дар ёдам нестай. Сабаби навор кардани ман дар чӣ буд, бародарони азиз? Ишо надодани ӯ фақат ба хотире ки дар ҳаққи хоҳарча дуо кунед. Ба наздикҳо шояд видеои маро падараш тамошо мекунад. Ба падари азиз, ба модари азиз сабри ҷамил хонум. Худованд кунад, ки фардо анаму фарзанди шумо дастёртон шавад, иншалло. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, бениҳоят дилхаста шудем, дилмонда шудем. Менависанд, иша бурдени хел шид, уша бурдену хел шид. Охи, Аллоҳ ҷондиҳанда, Аллоҳ ҷонгиранда, Аллоҳ, ба Худо қасам. Ба ҳамин хотир дигар намедонӣ чӣ кора кунӣ. Баъзе ҳамин хел корҳоро мебинӣ, покза дилмонда мешавӣ. Мебинӣ, чандин нафарҳо аз дунё чашм пӯшидан. Ин қадар авариҳое ҳаста, ки дирӯз дар тарафи Фархорам шудаги буд, авариҳои вазмин бениҳоят зиёд шудаги. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, фикре худтона намекунед, фикри падару модара кунед, фикри зану фарзандтона кунед, дӯстони азиз, ки пага кӣ менигоҳшон мекунад, кӣ мехӯрона, кӣ мепӯшона. Ба ҳамин хотир баъзеаш мегӯяд, ки ӯ дар тақдири насиб боша. Бале, дӯстони азиз, ҳақ ҷониби шумост, тақдири насиб боша, лекин Худовандам гуфтагия, ки ба ҷони худ ҷабр кардан и аллакай худ ҳаром аст. Яъне дидаву дониста ай сад, 120 боло ҳай мекунӣ, мисол, мошинда садама мекунӣ, дидаву дониста мерахта дар ҷар мепартоӣ, и аллакай худкушӣ ҳисоб мешавад. Ба ҳамин хотир ҳар рӯз мебинӣ тариқи оинаи нургин дигара дигар гуфтисай. Ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунам, дӯстони азиз, аввалан худтона нигоҳ кунед, чунки саломатӣ бойгарӣ ҳар як шахсиятай. Дилтон ба ҷони худтон бисӯза, дилтон ба ҷони падару модартон бисӯза. Дар ҳаққи падару модаро дуогӯ бошанд, ки Худованд умракшонро дароз кунад, ки зиёда аз бисёр нафарои мо дар Федератсияи Россияна чиянд, дӯстони азиз, мардикоранд. Падару модаро дар инҷа ҳар рӯз хавотир мешаванд. Як видео дар Ютуб мебуранд, менависанд марги фалон ғариббача, дили чандин падар куним тари мезанам, мебурад, ки оҳ, ё бачаи ман набоша, ё бачаи апа набоша, бачаи акам набоша. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, кӯшиш кунед, кӯшиш кунед. Қинай, лек ба ҳар ҳол эҳтиёт ними ҳаёт мега. Ба хотири падару модар, ба хотири наздикон беҳтару хубтар мешавад. Ба ҳамин хотир мо ҳам омадем тарафи ноҳияи Фархор. Аз ҳисоби интернет сис будан, биромадем боло, як съёмка кардем. Гармиам бениҳоят, то 50 градусай, лек иншалло ин наворо ба хотири шумо кардем. Дар ҳаққи мо банда дуогӯ бошем, дӯстони азиз. Бисёр нафарҳо хостанд, ки ҳамин наворо кунем. Ба хотири анам хоҳарчаи азиз, ба хотири хоҳарчаи азиз. Худованд нигаҳбонтон бошад, дӯстони азиз. Агар заҳмат нашава, шояд ки навора гуфтам, ку падараш тамошо кунад, дар комментария дар ҳаққи хоҳарча дуогӯ бошен, беҳтар, хубтар мешавад, тасаллии дили модару падар мешавад.